Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. Мунтахаби Ҳиндустон, Фаластин ва Мянмар ҳамроҳи тими миллии мо қарор доранд ва ҳамаи ҷоми Осиё чӣ гуна шурӯъ мекунанд. Ҳайати аввалияи мо ба таври зайл аст. Дар хати дарвоза рақами 2 Муродулло Алиқулов қарор мегирад. Ҷошуа Стан Ваз аз кишвари Ҳиндустон аст. Ҳайати ки ҳарифи имрӯзаамон чандон ҳарифи пурқувват нест. Инак рақобат шурӯъ мешавад аз маркази майдон ва аз пои бозигари Ҳиндустон Ҷорҷ Бонгвал аз майдон берун мешавад ва инак як зарбаи бисёрам маҳкаму қавӣ ва ҳисоб кушода шуд. Як бор дигар барои мо шумо лаҳзае ки гол зада шуд пешниҳод мекунанд. Пас ба фурсати бисёрам хуб, паси ӯ ба Идрис ва зарбаи задаи ӯ ислом мекунад. Имконияти беҳтарин барои Файзалӣ пас медиҳад, аммо инҷо бубинед ки дифоъгарони ҳарифро дар ғафлат гузошта тавонистем ва дар ин лаҳзаҳо ҳиндуҳо ба даври чаҳорякнимӣ рафтанд, аммо мо як ба истилоҳ сюрприз ё тӯҳфае барои ҳариф тайёр кардаем. Бубинед чӣ гуна имкониятҳои беҳтарин, зарба ва гол. Ҳисоб баробар мешавад дар ин дақиқа. Файзалӣ Сардоров тӯбро асад зиёд нигоҳ дошт, аз ӯ тӯбро гирифтанд. Пеш аз ин ҳам фурсат буд. Бубинед худи Давид Лал футбол ва футзали кишвар. Бобои Раҷаб ҳам барои тамошои ин рақобат ба майдон омаданд, ки боз як имконияти дигар ва зарбаи задаи Никил Раҷендра Мали. Фурсати бисёрам хуб, аммо баргардонд. Инҷо аксулҳуҷуми навбатӣ бо иштироки бозигарони Ҳиндустон ва бубинед ки чӣ гуна хатарнок аст аксулҳуҷумҳои дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё. Инҷо имконияти бисёрам хуб ва дарвозабон Дилшод Саломов тӯбро аз даст дод, аммо Идрис Ёров ҳуҷумро давом дода метавонад. Бо вуҷуди муборизаи дарвозабони ҳариф, аммо ба ӯ муяссар намешавад ки пеши роҳи Идрисро бигирад ва чӣ гол Идрис дар ин ҳолати мушкилтарин. Бубинед чӣ гуна тӯбро ибтидо нигоҳ дошт дар майдон, ан ҳамин лаҳзаҳо баъдан ба худ бовар кард ва баъд аз ин зарбаро иҷро мекунад. Тӯб ба пуррагӣ аз майдон берун набаромадааст, дӯстони гиромӣ. Лаҳзаҳое ки ҳамон сояи тӯб дар майдон бошад, аллакай тӯб дар майдон ҳисобида мешавад. Ҳиндустон дарҳол ҷавоб мегардонад ва мутаассифона бубинед ки мо боз ҳам ба дарвозаи худ гол сар дода истодаем. Давид Лал Тлансанга голро ба номи худ сабт мекунад. Дар ин ҳолат ӯро озод гузоштем дар дохили ҷаримагоҳ ва бубинед мухлисони дастаи мунтахаби Ҳиндустон хело ҳам фаъоланд ва бубинед ин фаъолии онҳо ба чӣ оварда мерасонад. Хетрик мекунад танҳо як бозигари дастаи мунтахаби Ҳиндустон. Онҳо иштирок накарданд дар нахустин иштироки худ ин қадар фаъол бошанд. Пас фурсат аст ки мо ҳам аксулҳуҷуми бисёр хубе ташкил кунем. Имконияти беҳтарин, зарба ва гол. Билохира ба Файзалӣ муяссар мешавад ки дар кӯшиши дуюм гол занад. Тими миллии кишвар ба ин маҷмӯаи бошукӯҳи варзишӣ биёяд ва дар паҳлӯи бозигарони тими миллии кишвар бошед, зеро фазо нисбатан холӣ аст дар майдон ва фикр дорам бо омадани шумо шукӯҳ шавомад. Ҳиндустон нимаи аввал он қадар моро хурсанд накард. Бо дар назар доштани мо кӯшиш мекунанд худ ҳуҷумро ташкил кунанд. Муҳаммадҷон паси бисёрам хуби ӯ Некрӯз пас медиҳад ба ҳамдастааш ва насрчими калони худро гузоштанд. Инҷо фурсати навбатӣ, Файзалӣ пас медиҳад ба Идрис, аммо чӣ гуна аз ин имконият мо истифода бурда наметавонем. То як ду имконият пайдо кунем барои мо бисёр ва бисёр лозим бошад. Зарбаи ҷоми Осиё 2024. Инҷо фурсати бисёр ҳам хуб, аммо дар ин ҳолат Идрис Ёров зарбаи ӯ ва бисёр зарбаи хатарнок, аммо Идрис Ёров имконият ҳаст акнун барои зарбазанӣ ва зарбаи дуюм аз сӯи Идрис буд. Дасташ дод. Ҳуҷуми хатарноки бозигарони Ҳиндустонро мебинем. Чӣ гуна зарбаи бисёр ҳам маҳкаму қавӣ. Кӯмаки ӯ дар ин гуна лаҳзаҳо зарур аст ва чӣ гуна имконият боз ҳам аз даст меравад. Баромадааст Файзалӣ Сардоров. Таҷриба албатта ба мо бояд кӯмак кунад ва чӣ гуна голи зебо! Аҳсан мегӯем ба ҳунар ва маҳорати ҳақиқӣ будани худро нишон дод. Бубинед чӣ гуна ба осонӣ гузашт ва баъдан бо қисми пеши пои зарбаро ба гӯшаи болои дарвоза равон мекунад. Дарвозабон ҳуҷуми ҷавобӣ бисёрам хатарнок инак аст. Дар майдон будани Фирӯзбек Муродов лозим аст. Хело партофти олӣ, чӣ гуна имконият, зарба ва гол! Инҷо саҳнаи такрорӣ ҳастем. Бубинед чӣ гуна тӯбро ба таври олӣ ба ҳандасааш равон мекунад. Холӣ буд Муҳаммадҷон, ин пасро қабул кард ва зарбаи ӯ ҳарчанд дарвозабони ҳариф. Фурсати навбатӣ ва бисёр ҳам зарбаи хуб аз ҷониби Абдуқаюм Умаров. Онро мебинем. Зуд бозигарони мо кӯшиш мекунанд мавқеиятҳои худро ишғол кунанд, аммо Файзали Сардоров суръатафзои ӯро мебинем, як ба як мебарояд, дарвозабон баргардонд, аммо баъдан Идрис Ёров кӯмак кард ва як бор дигар метавонед бубинед акси ҳуҷуми мо. Файзалӣ як ба як баромад бо дарвозабон, зарба дар майдон, рақобат идома меёбад. Бозигарони дастаи Ҳиндустон кӯшиш мекунанд то ҳуҷуми навбатии худро ташкил кунанд ва бубинед бозигарони мо гузашт. Комрон Алиев пас медиҳад, имконияти беҳтарин ва зарбаи задаи Муҳаммадҷон Шарипов. Имконияти навбатиро мебинем. Дарвозабон инҷо бубинед чӣ гуна хато мекунад ва чӣ тавр ба дарвозаи холӣ монда мо гол назада истодаем. Комрон бисёр ҳам гузариши хуби ӯ ва баъдан зарбаи аз сӯи дарвозабон дар нимаи якум буд, дар қисми дуюм такрор нашуд. Бо ҳамин, бинандагони азизу арҷманд, рақобати имрӯза хотима меёбад. Дастаи мунтахаби кишварамон ҳарчанд дар нимаи якум дучори мушкилӣ шуд, аммо дар чиз кардан ба интизори он ҳастем, ки дар бозиҳои баъдӣ боз ҳам ғалабаҳои дурахшонтар ва ҷолибу диданӣ аз сӯи шогирдони Пайрав Воҳидов ба қайд гирифта мешавад.